келин лабай бахтиёр ҷон ай омаданаш чизе нагуфт дер кард шумо чашин шумо да нагуфта боша май куҷо медонам توبه Телефон мобильный муштари муваккатан хомуш карда шудааст. Телефон мобильного абонента в настоящий момент выключен. Телефон мобильный муштари муваккатан хомуш карда шудааст. Телефон мобильного абонента в настоящий момент выключен. خدا جان فرزندکم در کجا که باشد صحت سلامت به نزدم برسون آمدی بچم ассалому оча ҷон. سلام جانیوچه در کجا می گشتی؟ ای قدیر کردی؟ имрӯз корум беҳад зиёд буд оча. боз дар омади кор мошинам дар раҳ вайрон шид. мошина бурда пеши устод додум, барои ҳамун дер кардам оча ҷон. مانده شدی بچم تو بشی من برم او خودتا گرم کرده بیارم оча, ها؟ и келентон дар ки ҷое нестай? کلی خوبه بچم بشی بچم من حاضر اب خودتا میارم оча, ها؟ ташвиш накаше. ман серам. ман рафта хоб мекунам. نه بچه جان مانده شدی گشنه من حاضر اب خودتا گرم میکنم میارم حاضی بچم набоша оча ҷон, ман рафта либосомо алиш кунам. مایلوس بچم оча, оча. омадӣ омадам. хез либос тайваз кун бисёр монда шидам. شاید بس بودگیست خیر بس که باشد بس 100 بار گفتم که دخترمون زینب به همون خانه هیچ موافق نیسته. او برای چی موافق نیست؟ ای همون روزه که قدمش به همون خانه موند خوشدامانش هیچ با او معامله خوب نداره. برای در خانه او عادت کردنش وقت لازمه. وقت؟ چه وقت؟ او 6 ماه شد. 6 ماه.
очаш о зайнаб дар пеши маву ту ирка буд. феъли ура худат нағз медонӣ? нозанизи ура то қа маву худат мебардорем. чӣ мехоҳӣ ки зайнаб ҳамин хел азоб кашта гаштан бигирам? эй худоя, ай аз он паноҳ бита. эй неки зана гузарондӣ. чӣ гузаронду? не нагзарондӣ. ҳамаш нағз мешава, ҳамаш нағз мешава. ай шир намедозӣ? шир набошад чира дозум? 5 дақиқа тоқат карда натонистӣ? худат медонӣ ку ҳар саҳарӣ дар пушти дар мошини ширбиёра шир меёрад. ина шир гирифтум. بخو باشم. تو امروی ما خوراک نمیخوری؟ иштиё надорам, баъд мехӯрам. اقلا چای ریخته میتونی؟ زینب بچم به حال شما. очаш имрӯз субҳона хеле болаззат тайёр шудааст. барои он ки имрӯз субҳонара шаҳнозаҷон тайёр кард. о духтари ман дастонаш гул барин. раҳмат дадаҷон. фарҳода садқаи ҳамин хел зан кунад. уф басаё ча. хайши то ҳол ҳам мулоим хунука дӯст медорад. дадаҷон ронандатон омада. о хуб, вақти рафтани манам шуд. ташаккур. хайрҷонакам, ман барои ту чӣ биёрам? бобоҷон омада лухтак биёре. як лухтак? майлаш мебиёрам. бо чӣ биёрам? морожни. майлаш ҳатман морожниам меёрам. хайр, хайр ҷонам. марҳамат дадаш. ташаккур. хуб, очаш лабай барои ту чӣ биёрам? барои ман? хуб, барои ман саломатии шумо аз ҳама чиз беҳтар. хайр. саломат бошед хайрҷони ман. хайрҷонаки ман. хайр, хайр. хайр дадаҷон. салом раис. саломатиё чӣ хеле? шукр. раҳмат.
گوش کنید بچه‌ها. تاجدین تو قطعی جمعه خان و امید امروز در آشنای دویم کار میکنین. زینپوی آشنای دویم ایکو کارشو تمام میکنین. اقبال تو قطعی رحیم و عزیز مسائل ساختمانی که دین از شرکت ساختمانی آوردن همشو با آشنای دویم میبرورین. مایل خوب. همه پای کار. وقتیار سلام رئیس. کارا چی کرد؟ نقص همه خوب. همه ساز خوب. چقدر خلطه سمید آوردن؟ حاضرش در 500 خلطه دسترس کرده ما در طرف جو کردیم. بهترین 500 خلطه دیگر بعد از 2 ساعت حاضر میشه. خوب رئیس خب فهمیدم. مسئله بچه‌ها چی کار کرده ایستادن؟ مسئله بچه‌ها همه کار دارن یگان شکایت نیست. بهترین. خب این لوله ها رو از اینجا بالا بردن در کار. فهمیدم رئیس حتما میبریم. بچه‌ها رو جمع کن من یک صحبت کنم. بچه‌ها یه دقیقه جمع شین. سلام علیکم. سلام علیکم. بچه‌ها شما خوب هستید؟ نقض هستید؟ همه نقض؟ میشه برای یگان شکایت نیست. نه رئیس. بچه‌ها همین لوله ها رو گرفته بالا بردن در کار برای که ای پگه ای همو بالا سر میکنیم کارا. این طرف همشو توزه کردن در کار. به خاطر آن که ما هفته دیگر با آرایش این خانه ها شروع میکنیم. فهمیدید بچه‌ها؟ خب. سلامت باشید. خب دیگر یگان کمبودی نیست؟ نه. پگه معاشتان 100% میشوه. خیر یگان گپی دیگر نداری؟ نه رئیس. سلامت باشید. از پای کار. خوب. خیر تا ما پای کار شد. خیر. مالش خوب رئیس. روی صفحه. тамошобинони азиз агар мехоҳед ки филмҳои нав ба нави хатлон синаморо тамошо намоед пас ба канали хатлон синамо обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. توبه کلین کلی چی میگه حمید در جونم زد. کلین ها چی میگوی؟ او همین کوسه و طبق همه شستی بعد رفته دم میگرفتی نمیشید؟ 5 دقیقه که خونه در آمدم چشم دیدن ندارین. 5 دقیقه نه تمام عمر در خانه شدگی. همین زندگی در خونه شما در جانم زد. هرچی که میگم به فایده خودت میگم. او کوسه طبقه نشسته موندن و بالای. همین ایرادگیریتون دل ما گرفت. ما ایراد نمیگیرم. تو را یاد میتم. مرا اوچم همه چی را یاد داده. مرا فهموندن شما در کار نیست. حیف کلین حیف زبانت زهر داره زهر. زبانی ما زهر داره و شما نه. همه گناه در سر ما بار میکنین. شما باشین رنگ موسیقی بگناه بی تربیه. شهنازه لبه چه جان؟ بیا بچم کرتای دادتا درز مول کن. حاضر چه جان؟ زینب لبه زینب اوچه جان ای همین زنک ای همین زندگی دلگیر شدم. زینب دخترم تینجیه چی گپ شید؟ نه اوخی اوچه تینجی نیست. او دلم نکفیده زودتر گپ زن چی گپ شد اوخی؟ بابا ما ایراد میگیره چی کاره که نکنه ما عقلش نمیشه. رنگی میگفته باشی که ما اگان دشمنش باشو با ما فقط جنگ میکنه. گیریه نکن دخترکم گیریه نکن. ای او زنک صدقه یک اشک چشمی تکنه بخی خونه بیا.
бахтиёр ҳозир хонада нест. Чӣ хел бурам? бахтиёро занг зада бугӯ ки ман хона мерам. ана баъд бихе биё. ҳозир зангиш мезанам. ҳеҷ ҳамин зани лаънатӣ намурд ки ҷони духтари ман халос бишавад. оча бо занг зада шикоят дорад. дига чӣ кор кунад духтари бечора? тақдири падам дар гур. ҳарду духтарам ҳам ай бахт омад накарда. очаҷон хонае ки зайнаб зиндагӣ мекуна ранги ӯ хона дига пайдо карда наметона. дуюмуш ки зайнабтон забондарозай. и ту ҳам ранги падарат пушти ҳамун зани касофата мегирия? очаҷони ма ҳамаш хуб мешава. фақат сабру тоқат кардан дар кор аст. то кай тоқат кунум то кай? то ҳамун вақте ки духтарма девона карда пушти дари хонам оварда партам то ҳамун вақте тоқат кунум а? очаҷон аввал фаҳмидан дар кор аст. суханои зайнаб то чӣ қадар ҳақиқат дорад. баъд амал кардан дар кор. ҳозир бошад асаботона вайрон накунед. гунҷик бача очаша ҷик-ҷик нишон додеста. бара ақлёд нате. бихе бира айпаи корот боша. бира. очаҷон бояд ҳаёти ман барои шумо дарси ибрат шида бошад. чӣ? наход ки фарзанди худат душмани худат бишавад. бахтиёрҷон авқотут хунук мешава бачам. очаҷон иштиёи авқот хӯрдан надорам. ҷони оча зиндагии ягон инсон бекамбутӣ нест. боварӣ дорам ки ҳамсарот хатои худша мефаҳмаву ислоҳ мешава. бахтиёрҷон дар ин ними шаб ба зайнаба ягон гапи ганда нагӯӣ. шаби хуш бачам. ба шумоам шаби хуш очаҷон. ба ту чӣ намераса ки иқа нисбати очаи ма ҳисси бадбинӣ дорӣ? зайнаб чӣ ба намехоҳӣ ки хуши хирзадона зиндагӣ кунем? очаи ма ба ту чӣ бадӣ кардай? чӣ бадӣ кардай? чӣ? ман намехоҳам. не балки очаи ту намехоҳад ки мо хурсандона зиндагӣ кунем. ӯ нисбати ма ҳисси бадбинӣ дорад. зайнаб баса яка биё оромона зиндагӣ кунем. агар хоҳӣ ки оромона зиндагӣ кунем дар ин хона ё ман местам ё очат. чӣ гуфтӣ? як бори дига бугӯ. чизе ки шинидӣ. фаромӯш накӯ. ай ҳама дида азизтар барои ман очамай. фаҳмидӣ? очам. ман пага хона мерам. хуб мешава.
бачам гуфтум ку ягон гапуш нагӯ. оча косаи сабрам лабрез чид. дигар бо ӯ хеле зиндагӣ карда наметонам. медонам бачам вазнинай, лекин чӣ илоҷ? дар батни ӯ фарзанди ту ай бачам. бихеб ҷони оча, асаботу ором бикӯ, бира хоб бикӯ. бира бачам. маълиш хай оча, шаби хуш ба шумо. киҷо мерай келин? хонамон. и кора наку келинҷон, пушаймон мешай. пушаймон мешам? не, пушаймон намешам. шумо ҳамин кора то ҳамин дараҷара расонден. мисли мор беруну ҳамвору даруну заҳр дорад. духтарҷон. лабай дадаҷон. фирӯза ховай? ҳа дадаҷон, то ҳозирай хов нахистай. бедорушка. Майл. илтимос духтарака мон хоб куна. хобша бигира. чӣ ба охӣ? хобаша ки нагирифт. хиста ғам метамарда. Аслан зайнаб дадаҷон. чӣ шуд ба ту бача? очаҷон. о чида гиря кардеси? гап бизан. абаҷон. зайнабҷон, хоҳарҷон барои чӣ гиря мекунӣ? чӣ шид? дадаҷон. бачам, дар ин суби барвақт чӣ гап шудай? тинҷиай? барои чӣ гирья мекунӣ? ай куҷо тинҷиай мардак? о намебинед ки духтарма ба кадом хол расонда? эбайра барвақт медонистум ки кор то ба ҳамин дараҷа омада мерасад. одурустар бифаҳмонӣ чӣ гап шудай? гап бизан зайнаб, гап бизан, фаҳмон. дадаҷон, ай рӯзе ба ӯ хона рафтам, то ҳозир рӯзи хуша надида. ҳар як кори мада очай бахтиёр эрод мегира. маро чашми дидан надора. бачам тоқат кун. зиндагии пастиву баландии зиёд дора. ту аку кӯдак нестӣ. ту бояд ба аҳли ӯ хонавода муросо кунӣ. дадаҷон, охир ман дилгир шудам. дигар ин хел зиндагӣ кардан намехоҳам. бачам, хуб бас дигар гирья накун. ман имрӯз қатъи бахтиёр дар ин бора суҳбат мекунам. ҳамаша мефаҳмам. баъд бега омада дар ин бора гап мезанем. майла шушаш, ина нигоҳ кун. хуб хай, ман рафтам. ин зани рӯба бо ҳамон корроша кардестая? тамошобинони азиз, агар мехоҳед ки филмҳои нав ба нави хатлонсинаmoро тамошо намоед, пас ба канали хатлонсинамо обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. ассалому алайкум раҳматуллоҳ. ассалому алайкум раҳматуллоҳ. эй худои меҳрубон, фарзандма бо келинам аз балоҳои замину осмон дар паноҳат нигаҳ будор. нисбати ҳамдигаршон меҳру муҳаббатро зиёд бикун. ба ман ҳам сабри ҷамил бидеҳ. худои меҳрубони ман. омин.
اگر تو با ما می بودی این روزا با سریمون نمی اومد. салом раис. чӣ хел бахтиёр сози саломатиё чӣ хел ҳама соз моро як дақиқа то хамон майли хоб бахтиёр бачам ин саҳри зайнаб хона омад аз зиндагитон шикоят кард дар байни шумо чӣ гап шудае тағоҷон ман якчанд рӯзи охир медидам ки рафтори зайнаб дигар шудае. очаам дар ин бора ба ман чизе намегуфт. фақат ҳамин шаби гузашта фаҳмидам ки зайнаб нисбати очам ноҳурматӣ зиёд мекардае. ба ҳар ҳол хостам ки зайнаб чӣ мехоҳад бифаҳмам. не ки зайнаб дар баробари ӯе ки айма бипурса суханое гуфт ки ҳеҷ интизораш набудам. ба ҳар ҳол ҳаракат кардам ки ин нофаҳмоӣ аз байнмон бирава. не ки зайнаб худаш нахост. ман мефаҳмам. зайнаб оле хеле ёшай. та ҳам боши ҳамин хел. зиндагӣ пастию баландиҳои зиёд дорад. ягона роҳи ҳамаи мушкилӣ дар ҳама ҳолат сабрай бачам. чӣ хеле ки меган дунё ба сабр қарор гирифтае. ман мефаҳмам. зайнаб бисёр эркакалон шудае. ба ҳар ҳол фарзанд азизе бачам. ман тоқати дидани ашкрезии зайнаба надорам. тағо барои ман ҳам очам азизе. бачам ман ҳам дар ин бора бо зайнаб суҳбат мекунам. ӯра мефаҳмонам. та ҳам коре кун ки дар бари оилаат рост бошӣ. маълиш тағо кӯшиш мекунам. хайр боша ай паи кор шав. маълиш хуб. хайр. зайнаб ту корои гуфтаи мара чӣ хеле ки буд иҷро кардӣ? ҳочаҷон ов хока дар даромадгоҳи хонаи хуштоманам пошидам риштаи гиребанда боша дар пушти сутун мондам. хуштоманам ай коро хабар надорам. ӯ зани рӯба бисёр ҳушёра. ба фикрам ай корои кардаи мо бохабар шуда бар зидди кори мо чӣ коре кардаистай. оча и акай ҳад гузашт. зиндагӣ маҷбур ба сеҳру дилгармкунӣ зиндагӣ намешава. бас кунед ҳамин хели коротона оча. ҳеҷ катора гап надода е ту хабку ту намерасидӣ. خالجان لفتم چخشرای لختک چخشرای رنگی خیچه کی خریدد؟ باباش خرید. دختر جان فیروزه جان بیا خالش غم نته بیا دخترم من برم در دخترم او خانه دا برا بازی کن دخترم. آچا جان بیا ماشین چسر مربته او خانه دا پشتی جوان دای بچم برا نسته بیا رفتم خودت مایله دخترم دا بازی چشم میتم رفته. оча ҷон дадам да бигем бахтиёр да ёрдам кина ягон хонаи нав бигирем ман ай ҳамун хона бирам охи ҳамун занак дилма гирифтай. духтарам охудат нағз медонӣ ки барои ин кор на дадат розӣ мешаву на бахтиёр. кош ҳамун занак мемур ҷони ман халос мешид. гӯшку зайнаб ба сарум як фикр омад. بخی لباسا تحلیش کن میریم تستر کجا میریم؟ بعد میفهمونم.
زینب ассалому алайкум. Салому алейкум. Ба шумо ки лозим? Фарух Нематов лозим. Шумо даъват шудагӣ? Бале, даъват шудаем. Дуюм дар дасти рӯз. Раҳмат. Саломат бошед. марҳамат, марҳамат, дароед. Мумкин? марҳамат, марҳамат. худоё, киро мебинам? Киҳо омаданд? Эҳе, офарин, офарин. ассалому алайкум. ҳамсинфи Хай. бемеҳру беэътиқод. О, ва алайкум барсалом, ҳамсинфи ба меҳру ба эътиқод. қанзан ҷамилахон, кадом шамолҳо парон? чӣ хел маро ёфтӣ? ҷӯянда ё банда мегӯям. хайр. акнун шумо дорусози машҳур, назаратон мовори одаморо намегирад. мо ҳамсинфо суроғ карда ёдтон мекунем. офарин, офарин. қанзан, қанзан. марҳамат ҷамилахон, марҳамат. раҳмат. ин касро нашинохтам? И духтарам Зайнаб. хайр, ин ҳамон зайнабаки хурдакак? Бале. ин қадар калонакак шудааст ку? офарин, офарин. марҳамат ҷиан, марҳамат. бише духтарам. хайр ҷамилахон, чӣ ҳол дорӣ? хубам Фарухҷон. шавҳарат сафар чӣ ҳол дорад? хуб аст, гаштааст, худоро шукр. хайр, чӣ хизмат кунам ҳамсинфи азиз? Фарухҷон, ман назди ту ба як кор омадам. хуш. ман боварӣ дорам ки ту кори маро ҳал мекунӣ. хайр, агар аз дастам ояд чаро не? бо ҷону дил? 6 моҳ пеш Зайнаба ба шавҳар додем. хайр, муборак шавад, муборак яй шавад. куҷо муборак шава Фарухҷон. ай рӯзе ки қадамша ба ҳамон хонадон монд, ягон рӯзи хуша надида. охир ҷамилахон, ман дар ин кори шумо чӣ дахолат карда метавонам? ман на ҳуқуқшинос бошам, на корманди ҳифзи ҳуқуқ. ҳа, беҳтараш ба ягон мақомоти дахлдор муроҷиат мекардед? Фарухҷон, кӯмаки ту ба ман бисёр лозим ай. хуб, чӣ гуна кӯмак? чӣ хел бигӯм? ба мо як дорие лозим ай ки ана ҳамон хуштомони золима ай байн бобарем. нафаҳмидам. Фарухҷон, фақат не нагӯ. ҷамила, ту мефаҳмӣ ки чиҳо гуфта истодаӣ? ман медонам ки ин кор ҷиноят ай. охир Фарухҷон, ту ҳам фарзанд дорӣ. барои хушбахтии фарзандон одамон чӣ корое ки намекунанд. не ҷамилахон, маро бубахш, лекин ман ин корро карда наметавонам. охир ман ба ту бовар дорам. ба ҳамин хотир ба назди ту омадам. илтимос, кӯмак кун, не нагӯ. ҷамилахон, охир ман барои куштани одам дорусоз нашудаам ку, балки барои табобати одамон ин касбро интихоб кардаам. лекин охир шумо ҳам ин қадар тезу бераҳмона хулосаи ҳалли ин мушкилро набароред. камтар андеша кунед ҷамилахон, андеша кунед. шояд ягон роҳи ҳалли осонтаре пайдо мешавад. охи тағоҷон, ман аюзам безор шидам. чӣ коре ки мекунам, ҳамаи корҳои мада эрод мегира. тағоҷон, илоҷош боша ягон кор мекардин? илтимос. зайнабҷон, хоҳаракам, охир ту дар ин зиндагӣ чиро дидӣ? албатта зиндагӣ печутобу душвориҳои зиёде дорад, лекин агар сабр кунӣ, ман боварӣ дорам ки ҳамааш хуб мешавад. тағоҷон, косаи сабрам лабрез шид. ман дигар сабр карда наметонам. бубахшед ҷамилахон, ман ин корро карда наметавонам. хизматат беҷавоб намемонад. ҷамила, шумо дар ин мавзӯъ ҷиддӣ фикр кардед? бале Фарух, илтимос, ту бо ин корот як оиларо наҷот медиҳӣ. ман ба ту ваъда метавам, ин кор байни худмо мемонад. наҷоти оила. наҷоти оила бошад. майлаш. раҳмат. ман як лаҳза. зайнаб, дидим ба мақсад мо расидем. ҳочаҷон, хайрат ки халос мешем аюзан.
انا جمیله خان این محلول زهر سوست تاثیری که در طول یک ماه کارش را میکند. زینب جان در طول یک ماه هر روز یک قطرگی به خوراک خوشتامانت میاندازی. خوب لیکن در این مدت به او بی نهایت مهربانی میکنی. مهربانی میکنی که کسی از این کار تو پای نبرد. خوب مایلش فاروق جان من از تو بی نهایت منت دارم. ولی فراموش نکنید در مدت این یک ماه که این زهر را به خوراک خوشتامانت میاندازی به او چقدر شفقت و مهربانی میکنی تا اینکه از عمل تو کسی خبردار نشود. اگر خبردار شوند هر سیمان پس پنجره میرویم. فهمو؟ خب تقا جان ما کاری میکنم که یگان کس ای کار پای نبره. مایلش رحمت فاروق جان سلامت باش. رحمت مایلش خوش آمدید. خوش آمدید. نجات عائله. салом очаҷон. салом бачаҷон омадӣ? гулдӯзӣ кардеси нӯча? ана чизои гуфтагитона ҳамаша овардам. чӣ овардӣ бачам? ай ҳама меваи дӯстдоштаатон нӯча гелосон овардам. гелос инаира бинед чӣ хел ширинай, қамвори ширинай. ача бигирен. ваҳ раҳмат бачам, раҳмат. бахтиёрҷон. лабай очаҷон. ай зайнаб ягон хабар ҳаст? имрӯз бо падараш суҳбат кардам. хайр чӣ мегӯяд? чиам мегуфт? фарзанд шай. биё будро. тамошобинони азиз, агар мехоҳед ки филмҳои нав ба нави Хатлон Синаморо тамошо намоед, пас ба канали Хатлон Синамо обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. ассалому алайкум. ассалому алайкум. ассалому алайкум. хуш омадед худоҷон. ассалом холаҷон. биё келинҷон. домод хуб аст. келинҷон. вай гузаред. хуб астем худо. саломатиатон хуб аст? худоро шукр. худактон чӣ хел? худоро шукр. созен? ҳамин ҷавонҳо соз бошанд мо ҳам созем қада. рост гузаред. саломат бошед. камтар саросима ҳастам. зайнаб овардам. зайнаб агар як бор дига хуштомад айта шикоят кунад ана баъд нагӯ ман тра хабар накардам. фаҳмидӣ? хоб очаҷон фаҳмидам. ма шикоят накардам гӯ. ҷавонҳо хатогӣ мекунанд қадаҷон. майлаш холаҷон ман рафта либосома эваз мекунам мебиём. майлаш раҳмат қадаҷон. камтара кор дорам баъд бо миём. хайр саломат бошед. боз биё. хайр раҳмат. хоб хуш омадед. очаш лабай дадач омадед? як қаҳва тайёр кун. шаҳноза лабай очаҷон. барои дадат як қаҳва биё. ҳозир очаҷон. ҳозир меёрад. мардак бисёр хаста метовем. зайнаба файрод кун. зайнаб хонаи шавҳараш рафт. ин чӣ хел шуд? ӯ қаҳр омада буд ку? қаҳр омада буд, лекин ман насиҳаташ кардам. гуфтам ки ба наздикӣ фарзанддор мешин, бояд зиндагиша бақапа. худам ва даста бурда хонаш монда омадам мардак. ту фариштаи фаришта. ана ҳамияи масъулияти падару модарӣ. офарин, офарин.
бахтиёр биё бачам, биё бача. ассалому алайкум оча. салому алайкум. нағз ҳастен шумо? хуш омадӣ бачам, хуш омадӣ. бигзар бушӣ. оча ита бо доруда гузаштаӣ? маззат нест чӣ? айди набоз фишорум баланд шудай бачам, барои ҳаму дору хӯрдестам. келин чӣ хеле келин? бо ҳамин келин касалат накарда бошад? не бачам, келин иззату ҳурмати мара медора, худора шукр. хай худо ҳамихе боша. файзулло тинҷияй бачам, ин тарафҳои модаи? ҳамин шумо милисара диден дара нотинҷӣ фикр мекунед? не бачам, ман ҳамин хел пурсидам. ҳамин келини ҳамсоя аризаи шикоятӣ навиштай? ҳамуро я ҳалу фасл кунем гуфта барои ҳаму омадум. вақтиёр да куҷоя наметоба? бачам кор дай, то бевақтия кор мекуна, дер меоя. келин лабай як чой биёр. оча ташвиш накашин, майлаш. о як пиёла чой мегирифтӣ? қабул. бахтиёр ки омад як рӯз нишаста чойнӯшӣ мекунем. майли бачам, хуш омадӣ бачам, бо биёй. майлаш, раҳмат. биё бачам, чой овардӣ? ҳа очаҷон биё пагая хонаи зайнабшон бурем. ман зайнаба бисёр ёд кардам. сабр кун бачам, 10 рӯз пас ҳатман мерем. очаҷон барои чӣ 10 рӯз пас? барое ки даъват мо мекунам. чӣ хел даъват оча? ин қадар бисёр савол метия. сарама гаран кадие. бихай апер корут баша. бихай бира. очаҷон қатъи шумо ҳатто гап зада намешава. лабай очаҷон. ҳамун нақшаҳои кашидааммо ягон хабар ҳастай? ҳо очаҷон, бемор шидай, ба фикрам ки таъсирш кадай. худоро шукр, ҳеҷ хел на. очаҷон шояд ин кора намекардем? беақлӣ накун духтарам, ман ҳамаира барои хушбахтӣ ту кардестам. ту боши ким чиё гуфтестӣ? охи очаҷон имрӯз хона милиса омада буд. милиса? чӣ хел милиса? барои чӣ омада буд? намедонам, хуштоманум кати дар бораи худшон чизе гап задак рафтак. дилм хавотире очаҷон. гӯш кун бачам, натарс. ай рӯи ҳамун гуфтаҳои фаррух кор кардан бигӣ. у тарафша ман худам айпайш мешам. мефаҳмам ки барои чӣ милиса хонаи шумо омада буд. фаҳмидӣ? фаҳмидам. майлаш, хоб очаҷон. майли бачам, хайр. биёин холаҷон, биёин хӯрок хӯрем. хӯроки дӯстдоштатонро тайёр кардам. иштиём нест бачам, ҳечим намепора. мегум фишорум баланд шидай. шояд духтур равем? ҳа очаҷон, биё беҳтараш ба назди духтур бирем. бачам дар ин ними шаб куҷо мерем? биё то пага тоқат кунем. агар нағз нашудам баъд мерем. хоб. чикор кардесай? чикор кардесай? киштаниҳо чай мара? е ҷабро? рост ҷавоб мегӯй ба ин кору кардагӣ. фаҳмидӣ? ҷавоб мегӯй. ягон корут ба ҷавоб намемона. ҳозир бест. алло, акай Файзло? акай илтимос ба ҳамин хонаи моро ҳозир биё. ҳо ака ҳозир. майли ака. ҳозир бест. ҷавоб мегӯй ба ин кори кардагӣ. фаҳмидӣ? худаш чӣ гапай? чӣ гапай? очаҷон, ана касе ки доим шумо таърифш мекунед дар косаи хӯроки шумо зар додани шуморо киштанӣ буд. тоба бигӯ бачам, тоба бигӯ. келин мехели кора намекунам. бача тоба бигӯ. пинҷе бахтиёр да ин имшаб тамошобинони азиз, агар мехоҳед ки филмҳои нав ба нави Хатлон Синаморо тамошо намоед, пас ба канали Хатлон Синамо обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед.
ҳамин кас ҳамсари ма дар косаи хӯроки очам заҳр додани очама киштанӣ буд. чӣ? ту суиқасд ба ҷони одам гунаҳгор дониста ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида мешавӣ? оча чиҳо гуфта истодаӣ? суиқасд ба ҷони одам кардааст. рогар мо далел дорем, шоҳид дорем. рогар خالجون مرا ببخشید. زینب با اوچم چی شده؟ نه هیچ نه بالاشا بر کردم. با چی با گریه داری؟ گریه ندارم. اوچم خوبه؟ ها خوبه. بیا بریم بیدار نشوه. лабай сайна? алло чаҷон, ман назди дорусози ҳамсинфтон мерам. зуд ба ҳамуҷора биёен. тинҷиай? ҳо ча ҳамуҷа биёен, баъд мефаҳмонамтона. очаҷон, натиҷаи ташхисатон хуб баромад. фишоратон камтар баланд шудааст. ман барои фишоратон дорухат навиштаам. ин доруҳоро истеъмол кунед, хуб мешавед. майлаш? раҳмат бачам. даста кор дарда набина бачам. бахтиёрҷон? лабай духтур. майлаш? раҳмат духтур. раҳмат бачам. хуб майлаш. худо шифо диҳад. аслам тағоҷон, маро шинохтед? албатта шинохтам. تو زینب دختر همسین من جمیله هستی. نغز در یادم هست همراه مادرت آمده بودی. ها واقعا مادرت چه حال دارد؟ خوب است تقو جان. میدونی تقو جان، من کارای کدگیم پشیمون شدم. نمیخوام مردنی خوشتومن. من مقابل همون زهری که من داده بودین یگان داروی دیگر بودین تا که خوشتومن من نجات بتم. خیر باز چی شد که از فکرت برگشتی؟ میدونی تقو جان، از کار کدگیم پشیمون شدم. خوشتومنی من خیلی هم زنی خوبه. نمیخوام مردن شد تقو جان. التماس یگان کار کنین تا زهر ایتنش بروریم. زینب جان آرام شو، آرام شو. آن ظرف دارویی که من به شما داده بودم زهر نبود. چه خیر؟ بخشش که سخت میگویم، بلکه زهر در نیت و زبان تو بود، در کردار تو بود. بله زهر در کردار تو بود. نباشد در درون او شیشه چی بود؟ وقتی که شما از من چنین یک خواهشی بسیار بیرحمانه و دهشتناک را کردید، من به آن ظرف تنها آب مقطر انداختم. آب شفافی که از آن دارو تیار میکنند.
این آب به سلامتی یگان ضرری ندارد بلکه خیلی مفید است. انا همین خیلی دخترم. انا این همان مبلغی که توی و مادرت به من داده بودید. مرحمت. нафаҳмидам шумо ба мо заҳр неву об дода бошен агар не барои чӣ пул мо гирифтен? زینب جان، اگر من همان وقت این پول را از شما نمی گرفتم شاید شما با این پول از یگان جای دیگر زهر پیدا می کردید و همچنین به من باور نمی کردید و من عائله شما را نجات دادن نمی توانستم. رحمت آقا جان، من شما خیلی هم منت دارم. رحمت. نمی ارزد دخترم. زینب جان، کوشش کن که در عائله با هم مهربان باشید. همان طوری که در عرفیت میگویند هر جایی که جهل و خشم بالا گرفت عقل چهره خود را میپوشاند. مالش آقا جان. رحمت. زینب جان، دخترم کوشش کن که بخت عائلوی را با تمامی وجودت احتیاط کنی. خب مالش آقا جان. خوشبخت باشی. رحمت. زینب اوچا جان چی با دیر کردین؟ چی گپ شد تینجی ای؟ خیرت که آب بوده اوچا زهر نبوده. کدام آب؟ بفهمون چی خیل آب؟ این سحر خشتمانم بیمار شده بودم. بیمارخانه بردنش. ترسیدم. شما دا زنگ زدم گفتم بیاین تستر نآمدین. مخدم در اومدم پیش همسینفتون گفتن که جای خاطرش نیسته. زهر نیسته. اوه خاطر نشوین. این ایرم همسینفتون دادن. پول گردان داد؟ این چی خیل میشد آخیر؟ اوچا جان خشتمانم مناسبتش مکتی خیلی خوب شدگیه. التماس اوچا جان بیای دخالت نکنه زندگی مده. دخترکم آخر من هم خوشبختی تو را میخوام. من هم میخوام که تو خوشبخت باشی. همه ایره برای